финале Лигаи Чемпионҳо баъди 20 сол мо наконец-то ба финал баромадаем. Шаби 30 май мо бо ким кадом дастаи фаронсавӣ бозӣ мекунем? Чӣ? Чӣ хеле бо ким кадом команда? ПСЖ ном дорад. Между прочим, дар соли гузашта победители Лиги Чемпионов. Ҳарчанде ки бори охир соли 2006 мо ба финал баромада будем, ҳамон вақт қариб ки Барсаро шикаст медодем. Дар 200 сол як бор финал баромадем, афтикадагитона бинен. Ранги мо ҳар сол дар финал бошем чӣ кор мекунем? мо барои шуморо интер нестем ки 5 та гола пропускат кунем. Акнун бозии ҳақиқиро нав мебинем. Медонам, Арсенали бечора пеш ай финал ҳам хеле мондае метова ки мегӯӣ ки метрои душанберо шумо кандиста бошен. Ай душанбе нагир. Чемпион шудан дар Франция аз мо вобаста аст. Дар Англия бошад ҳамаи шумо аз Сити иҷозат мепурсед. Чӣ хеле ки бошем набошем, ай шуморо мухлисомон бисёртарай. Коэффициентҳо барои ин бозӣ чунинанд. ғалабаи ПСЖ 2-32. Хайда и бозӣ аниқ кунӣ чия намеша? Ба ҳар ҳол ничия 3-40. Победаи Арсенал бошад 3-3. Агар шумо бо промокоди хайрина бори аввал регистратсия кунед, соҳиби 155 сомонӣ фрибет мешавед.